дар ноҳияи Масчо ба рушди соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳ равона гардида, дар натиҷаи истифодаи босамари обу замин, тухмиҳои серосил ва ба иқлими минтақа мувофиқ, заҳмати содиқонаи марди деҳқон, маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ сол аз сол зиёд мегардад. Солҳои охир бо зиёд шудани майдони киштии полезӣ, ҳаҷми зиёди истеҳсоли ин номгӯи маҳсулот ба ноҳияи Масчо рост меояд. Таҳлилҳо нишон медиҳад, ки давоми 10-12 соли охир киштии полезӣ дар ин ноҳия 2 баробар зиёд гардида, соли равон кишоварзон дар масоҳати беш аз 2000 гектар полезӣ кишту парвариш намуданд ва аз он ҳосили фаровон ба даст оварданд. аллакай хоҷигидорини мо 2 маротиба аз майдонҳои кишти полезӣ яъне ки тарбузу харбуз ҷамъоварӣ карданд ва имрӯз дар тамоми бозорҳои шаҳр ноҳияҳои вилояти Суғд ва ҳатто дар маркази пойтахти мамлакатамон яъне шаҳр Душанбе маҳсули деҳқони Масчо яъне ки полезиҳои Масчо ба фурӯш рафта истодааст ва нархҳош ҳам дастрас мебошанд ва дар маҷмӯъ ба ҳисоби зиёда аз 50 000 тонна полезиҳо ҷамъоварӣ карда шуд ва ба фурӯш баробар шуда истодааст. бино ба назари олимону донандагони соҳа дар вилояти Суғд, навъу намудҳои гуногуни харбузаю тарбуз кишту парвариш карда мешавад. деҳқонони ноҳияи Масчо аз ҳисоби кишту парвариши полезӣ, бахусус тарбузаю харбуз, ҳар сол ҳосили фаровон мерӯёнанд ва бозори истеъмолиро бо ин номгӯи маҳсулот таъмин мекунанд. дар ноҳияи Масчо дар баробари кишти асосӣ дар кишти такрорӣ ҳам парвариши полезӣ ба роҳ монда шудааст. аз ин ҳисоб бозорҳои вилояти Суғд то охири сол бо тарбузаю харбуз таъмин карда мешавад. бино ба иттилои масъулини раёсати кишоварзии ноҳия, беҳтар шудани таъминоти оби полезӣ имкон медиҳад, ки нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ дар бахшҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ таъмин карда шавад. хоҷагидорони ноҳияи Масчо дар асоси ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳар қитъа заминро самараноку оқилона истифода намуда, дар зиёд шудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ саҳм мегузоранд. гирифтани 2-3 ҳосил аз замин имкон медиҳад, ки дар баробари фаровонии бозори истеъмолии заминдорон манфиати бештар ба даст оваранд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Масчо барои боз ҳам беҳтар намудани таъминоти оби полезӣ, дастрасии тухмиҳои серосил ва дастгирии кишоварзону деҳқонон тадбирҳои судмандро амалӣ намуда, бо ин васила дастовардҳо дар соҳаи кишоварзӣ бештар карда мешавад.